дар соли 2026 соҳаи барномасозӣ бениҳоят рушд кардагӣ аст. ҳатто то дараҷае рушд кардагӣ аст ки барои сохтани барнома ва вебсайт лозим нест ки як гала забонҳои барномасозиро ёд гирӣ. Албатта ёд гирифтани забони барномасозӣ ҳамавақт хуб аст, не ки барои одамое ки осонии корро мехоҳанд искусственный интеллекта сохтагианд. Искусственный интеллект ҳам сахт пешрафтагӣ аст. Ба якчанд промпт ва каме чуқуртар фикр кардан ва каме дониши компютерӣ доштан, аллакай шумо метавонед ки ҳам вебсайт, ҳам веб-ап ва ҳам барнома созед, ки дар дилхо устройствоҳо кор кунад ва аз он сохтаҳои дигар барномасозон фарқияте накунад. ассалому алайкум, нои ман Сироҷдин. Имрӯз ҳамчун мутахассис соҳаи барномасозӣ ва барномасозӣ бо тариқи искусственный интеллект гап мезанем. Шумо дар интернет дидаген, дар искусственный интеллект камтар запрос рӯй мекунанд ва барои онҳо картинкаи тайёр, сайти тайёр, видеои тайёр карда метиҳад. Бале, инҳо ҳамаш осон, вале барои контенти качественӣ, проекти качественӣ шумо бояд бисёртар фикр кунед, ин кор дар серьёзнитар часпен. Ба якчанд запроси оддӣ вебсайт сохта намешавад. Барои сохтани вебсайт тариқи искусственный интеллект ман ҳатто 24 соат дар сари компютер нишаста кор кардагӣ ҳастам. То як вебсайти аз ҷиҳати визуалӣ зебо, аз ҷиҳати функсионал сохта тавонам. Барои сохтани вебсайт якчанд қадамҳоро иҷро мекунем. қадами аввал пайдо кардани идея. Имрӯз ҳамроҳи шумо бо тариқи искусственный интеллект барои як чойхона ё ин ки ресторан вебсайт месозем. Як вебсайти оддие ки ҳамчун маркетплейс фаъолият кунад ва мардум дар омада онҷо менюро дида харид кунанд ва курьер ба онҳо доставка кунад. Ин аст идеяи оддие ки дар имрӯза видеои мо ба сари мо омад. Бояд мо як идея пайдо кунем ва дар асоси ҳамин сценария нависем ё запрос ё ҳамун промпте ки шумо мегин. Яъне қадами дуюм ин нависани промпт аст. Идея ки бошад барои он мо промпт менависем, промпт просто так намешавад. Промпта мо ба забони тоҷикӣ худмон менависем, дар онҷа подробно мефаҳмонем ки сайти мо чӣ хел бошад, чӣ хел кор кунад, аз чӣ чизҳои иборат бошад, куҷояш чӣ хел дизайн дошта бошад, куҷояш чӣ хел кнопка дошта бошад, куҷояш чӣ хел функсия дошта бошад, куҷояш чӣ хел кор кунад, ба база чӣ хел пайваст шавад, маълумотҳоро чӣ хел доду гирифт кунад. Промпт оддӣ ба забони тоҷикӣ худмон. Дар кор не забони англисӣ, ChatGPT қати русӣ қати перевод кунем ё англисӣ қати. Дар заметкани телефон ё ҳамун компютери худтон ба забони тоҷикӣ худмо менависем. қадами сеюм интихоб кардани искусственный интеллект. баъди промпта нависонда тайёр кардан, интихоб мекунем як искусственный интеллекта ки ба дархости мо барои мо вебсайти дилхоҳамонро сохта тавонад. Ройгон бошад, профессионал корша иҷро кунад, ягон хатогӣ накунад. Мо албатта ройгонша мехоҳем ку. Идея ки дар ин видео истифода мешавад, сохтани вебсайт барои ошхона ё ресторан. Дар қадами аввали ин видео мо интихоб кардем. Вебсайт месозем барои ошхона, ки клиентҳо даромада самостоятельно заказ карда бутонанд ранги маркетплейс. қадами дуюм сценария ё ҳамон промпт. Сценария бояд озод бошад, бояд зинда бошад. Бояд шумо ҳис кунед ки рафиқтон қади гап зада истодаин. На ин ки як вебсайт ин хел тамом. Ба ин тамом не. Яъне як куплет, ду куплет не. Менависем. Ассалому алайкум. Чун ҳамешагӣ мо бояд ӯро таъриф кунем ва ӯро ҳамчун мутахассис соҳаи барномасозӣ ва сайтсозӣ ва интерфейссозӣ муаррифӣ кунем. Ва бигӯем ки ман ошхона дорам, барои ошхона мехоҳам вебсайт дошта бошам. Вебсайти ман ду режими интерфейс дошта бошад. Ҳам мобилӣ ва ҳам компютерӣ. Ки бо кушода шудан бо компютер интерфейси компютерӣ фаъол гардад ва кушода шудан бо телефон интерфейси зебои телефонӣ кушода шавад, ки намуди зоҳирияш ҳамчун барномаи телефон бошад. Дар сценария мегӯем вебсайте ки ман мехоҳам 4 кнопка дар поён дошта бошад бо истефгоҳои мувофиқ, ки ин 4 кнопка 4 бахши алоҳида бошад. Якум главный, дуюм избранный, сеюм корзина, чорум профил. Дар саҳифаи главный функсияи поиск бошад ва инчунин карточкаи хӯрокҳо бошад, яъне ҳамон меню. Барои санҷиш 20 карточка бо 20 картинкаи зебо омода кун. Дар саҳифаи избранный ҳамон борҳое омада бошад ки мо онҳоро ба ин саҳифа ворид мекунем ва дар саҳифаи корзина ҳамон борҳое ояд ки мо барои заказ кардан интихоб кардем ва дар саҳифаи избранӣ имкони оформид кардани заказ бошад. Чун ҳамешагӣ дар саҳифаи профил иконка ном ва рақам бошад. Мо дар ин ҷо гуфтем ки вебсайти мо чӣ дошта бошад ва аз чизҳо иборат бошад, чанд саҳифа дошта бошад, чанд бахш дошта бошад, дар кадом бахшҳо чӣ чизҳо бошад. Ва искусственный интеллектро хотиррасон мекунем ки бо кадом забонҳои барномасозӣ кор кунад. Забонҳое ки барои навичокҳо бениҳоят хуб аст, ин CSS, HTML, JavaScript мебошад ва инчунин фреймворки React. Фреймворки React бениҳоят кӯмак мекунад барои интерфейси ҷолиб ва зебо сохтан. Ҳатман дар промпт қайд мекунем забонҳои истифода мешуда HTML, CSS, JavaScript, React. Инчунин мо дар промпт бояд қайд кунем ки ин барнома ё ин вебсайти мо ба кадом забон бошад. Чун мо промптро ба забони тоҷикӣ медиҳем, шояд ӯ ба забони тоҷикӣ созад. Вебсайт бо забони русӣ бошад. Дар мади аввал промпти мо ҳамин қадараш кофӣ аст. Чун бори аввал ин промпти кӯтоҳро медиҳем, склети сайтро мегирем ва ба он тағйиротҳои пайдарпай даровардан мегирем. Куҷоеш ки маъқул намешавад, аз сари нав дархост мекунем то имена ҳамон қисматашро иваз кунад. қадами се интихоби искусственный интеллект. имрӯзҳо дар интернет барои веб апсозӣ, барои вебсайтсозӣ
бениҳоят искусствени интеллект бисёр аст. Курсор ҳаст, Replit ҳаст, Gemini ҳаст, ChatGPT ҳаст, Google AI Studio ҳаст. номҳои инҳо бешуморанд, вале аз таҷрибаи худ ман Google AI Studioро интихоб мекунам, чун доно ҳаст, интерфейси зебо месозад ва хатогиҳои камтар мекунад ва бо забони тоҷикӣ бениҳоят хуб кор мекунад. Ссилкаи ин нейросет ҳатман дар описиони ҳамин видео ҳаст. мекушоед, пахш мекунед, медуроед. Как обычно дар любой платформа шумо бояд регистратсия кунед. Регистратсияш бениҳоят осон. Агар ки шумо видеои программистӣ тамошо доред, значит шумо аллакай компютерро мефаҳмед ва аз удаи регистратсияро меброед. промпти нависитаи тоҷикии худро пурра скопировать мекунем ба тариқи Ctrl+A ва Ctrl+C медорем ба сайти Google AI Studio. дар инҷо build ва дар инҷо мегузорем. пас аз ҳама ин build пахш мекунем ва интизор мешавем ки згенерировать кунад сайти моро. дар ин тараф аввалин дархости мо ҳаст ва дар инҷо кори барнома рафта истодааст, яъне файлҳои даркориро бо кодҳояшон сохта истодааст. процесси кор аз инҷо маълум мешавад ки рафта истодааст ва аз инҷо низ маълум мешавад. инҷо превью ва инҷо кодҳо ҳаст. реальни время тарзи код навиштанашро мебинем ва превью пахш карда мебинем то ки сайти мо превью шавад. аз сабаби оне ки дар аввал бо TypeScript менависад, бисёр хатогиҳо сар мезанад ва дубора онҳоро ислоҳ мекунад ба таври автоматӣ. ҳозир ин забонро мо ба JavaScript оддӣ бармегардонем пас аз оне ки ин корашро анҷом диҳад. сайти моро пурра ба анҷом расид сохта. биё превью мекунем, мебинем. ин аст намуди зоҳирии сайти мо дар аввал. логотип дорад, вале камтар стилаш барои ман маъқул нашуд. биё дархост мекунем ки стилашро тамоман иваз кун ва ба дигар маркетплейсҳо монанд кун. аммо пеш аз ин биё дархост мекунем ки забони барномаи моро аз TypeScript ба JavaScript оддӣ табдил диҳад. чӣ гуна дархост мекунем? ман промпти тайёр дорам, зеро ин камтар мушкил аст. нейросет дарҳол моро намефаҳмад ва мо азоб мекашем. ҳамон промпте ки ин нейросет забони барномаи моро аз TypeScript ба JavaScript оддӣ табдил медиҳад. ман аз запросҳои пешинам скриншот гирифта ҳастам. биёед матни онро дар инҷо мегузорем. хуб, скопировать мекунем ва дар инҷо мегузорем. хуб, равон мекунем ва интизор мешавем забони барномаи моро иваз кунад. ҳангоме ки забонро иваз мекунад, кори мо бениҳоят осон мешавад ва хатогиҳо бисёр кам мешавад. аллакай дархости моро фаҳмид ва иҷро карда истодааст, забонро иваз карда истодааст. чӣ гуна мебинед? дар тарафи код мебинем ки аллакай файлҳои нав сохта истодааст ба ғайри TSX ё ки TS. файлҳо сохта истодааст бо тамошаи JS, яъне JavaScript оддӣ. файли app.js-ро навишта истодааст, ки ин файли асосӣ дар ин сайти мо ба ҳисоб меравад. ба назарам навиштанро тавон кард, аммо якто хатогӣ дар инҷо кард. Автофикс пахш мекунем ва автоматик худаш хатогиро пайдо карда ислоҳ мекунад, чунки дар аввал превью нашуд. дар инҷо ҳам фикр мекунад, ҳам нақша мекашад ва пас аз он ба кор оғоз мекунад. кор кардан бо ин нейросет бениҳоят удобни аст. промпти моро дақиқ мефаҳмад ва ҳатто баъзан пешниҳодҳои дигарам мекунад. қариб 90 сония аст ки фикр дорад. пурра забонро иваз кард, акнун дархост мекунем ки стилашро иваз кунад. дар ин бахш менависем. дизайни сайт тамоман ба ман маъқул нашуд. лутфан онро зебо ва замонавӣ гардон то ки ба беҳтарин сайт барои ресторан табдил гардад ва ранги мувофиқ истифода кун, на кабуд. дархост мона ки нависем ва равон мекунем, боз як бор дигар дида мебарояд. то ин тағйирот карда мо метавонем дар инҷо фул скрин карда сайтамонро санҷем. масалан дар инҷо лайк мемонем ва корзину мекунем. ҳам дар саҳифаи избрани ва ҳам дар саҳифаи корзина омадагӣ аст. мо метавонем дар инҷо оформид заказ кунем. биёед интерфейси мобилияшро месанҷем. дар инҷо пахш мекунем ва мобайл интихоб мекунем. дар инҷо интерфейси мобилияшро мебинем ки бениҳоят зебо ва замонавӣ омадааст, ҳамчун программаи телефонӣ. барои мо удобнитар дар режими сохтан ин режими компютери. Pure and Screen Size пахш мекунем ва инҷоро пахш мекунем, аз full screen мебарем. инҷо тағйирот карда истодааст. ҳозир превюи мо абнавид мешавад. вау, ин гапи дигар. тамоман сайти моро ба як сайти зебое табдил дод ки мувофиқ ба ресторан аст. карточкаҳоам зебо, баъзанаш загрузӣ шудагӣ нест. ин сабабаш просто суратҳои нодуруст интихоб карданаш аст. структураи сайта сохта шудем ва барои ин тағйирот чизе кардан хоҳем, просто дар ҳамин ҷо менависем ва равон мекунем, тағйирот кардан мегирем. масалан ин қисматаш тексташ маъқул нест, рангаш маъқул нест, ё ягон карточка маъқул нест, ягон чиз. чизе ки дар ин ҷо нависондем, именно ҳамон қисматашро иваз мекунад. акнун ба сайт хостинг пайваст мекунем, то ки тамоми файлҳо, тамоми маълумотҳо дар хостинг сабт шавад ва дубора аз он ҷо хонда шавад. на ин ки барои пример чизҳои дабавид кардаги мо танҳо ҳамонҳо бошад. барои сайт ҳатман лозим аст административни панел, ки онро мо айни ҳол месозем. лозим аст тағйиротҳои бисёр дар ин сайт кунем. қадам ба қадам меравем. дар лични кабинет ду чизе аст ки мо ҳатман бояд онҳоро сраза ислоҳ кунем. ин ду кнопка кор намекунад. мо онҳоро барои ислоҳ кардан промпташро сраза менависем. дар бахши лични кабинет история
история заказу адрес доставки айни ҳол кор намекунад. Лутфан коре кун ки кор кунад ва пахш кунем ба саҳифаҳояшон дароем. Дар саҳифаи история заказу клиент заказҳои худро бубинад ва инчунин статусашро низ бибинад. Дар саҳифаи адреса доставки адреси худро нависта шавад ва дар вақти харид автоматик пур шавад. Ин аст промпт барои ислоҳ кардани ин қисмат ки ҳатман ин ду кнопка дар ин ҷо кор кунад. Ҳам история заказу ва ҳам адрес доставки. Акнун лозим аст ки мо административни панелро созем. Барои ин дар ин рӯйхат як кнопкаи нав илова кардам дар кор. Промпташро менависем. Дар бахши личный кабинет ба ғайр аз кнопка история заказу адрес доставки настройки боз кнопка дигаре бо номи административни панел илова кун. Ва вақте ки ба ин кнопка пахш кунем саҳифаи наве кушода шавад. Акнун мо промптро менависем ки дар ин саҳифа чӣ чизҳо бошад. Саҳифаи административни панел саҳифае мебошад ки барои идора кардани кулли сайт имконият бошад ва ҳатто ин саҳифа интерфейси зебо ва ҷолибе дошта бошад. Дар амади аввал мо аввал интерфейсашро ба назар мегирем то ки зебо аз ҳамин аввал созад. Дарҳол мегӯем ки дар ин саҳифа чӣ чизҳо бошад, яъне кадом бахшҳо бошад. Дар саҳифаи административни панел чунин чизҳо бошад: меню еди, закази, аналитика, база клиентов, настройки. Акнун боз менависем ки дар ҳар яки ин саҳифаҳо, ҳар яки ин бахшҳо чӣ чизҳо бошад, чӣ имкониятҳо бошад, чӣ чизҳоро дида тавонем. Дар бахши меню еди карточкаи хӯрокҳо бошад бо имконияти удалид ва редактировать кардан. Функсияи поист низ дар ин саҳифа бошад. Инчунин функсияи илова кардани карточкаи хӯрок бошад дар хедер. Хедер яъне ки ҳам боло сарлавҳаи ҳамон сайт ё ин ки ҳамон бахш. Вақте ба кнопкаи плюс пахш кунем, форма илова кунем, карточка пайдо шавад ва ном нависем, описание нависем, категория нависем, сурат илова кунем ва нарх нависем. Яъне барои илова кардани карточкаи хӯрок мо ҳамин маълумотҳоро бояд ҳатман пур кунем. Инчунин ба назар мегирем ки кнопкаи предпросмотр дар ин ҷо бошад, илова кунад, то ки барои мо осон бошад диданаш, ҳам барои ҳаловати худамон. Кнопкаи предпросмотр бошад ки онро пахш кунем ва дида тавонем ки шакли ин карточка пас аз дабавид кардан чӣ гуна мешавад. Кнопкаи дабавид пахш кунем, дабавид шавад дар рӯйхати саҳифаи менюи еди. Дар карточкаҳо инчунин кнопкаи опубликовать бошад ки агар хомӯш кунем, ин карточка дар менюи асосии истифодабарандагон дастрас набошад. ва агар фаъол кунем дастрас бошад. Дар промпт ин чизҳоро мо қайд кардем, яъне ин ҳар чизе ки мо дар сарамон омад инҷо нависондем, чӣ хеле тасаввур кардем, ин ҳатман зарур аст, то ки дар аввал вақти ҳама фикрҳоро дар инҷо менависем, ҳама расчётҳоша ин нейросет мегирад, пассон қисм ба қисм ҳамашро ҷудо карда месозад. Промпт менависем барои бахши дуюм, яъне заказе ки дар саҳифаи административни панел бояд бошад. Бахши закази заказҳои шударо нишон диҳад ва ҳамеша закази нав дар боло истад. Инро ҳамчунин қайд мекунем, барои ки шояд настройкааш хато шавад. Заказ аз карточка иборат бошад ки сурат, ном, нарх, миқдор дошта бошад. Ҳамон карточка дар онҷо чӣ чизҳоро нишон диҳад, чизҳои нолозимро нишон надиҳад, ҳатман чизҳои заруриро нишон диҳад. ҳатто ин бахши закази дар дохилаш 5 зербахши дигар дошта бошад, инро ҳатман ман қайд мекунам, чун ман ҳамин чизро мехоҳам ки ҳар чиз ҷудо бошад. Ин бахш боз 5 бахши худро дошта бошад. Дар ин бахш дар заказ кнопкаи упакован бошад ки пахш кунем ба бахши впути гузарад. Дуюм, бахши впути, заказҳое ки дар ин бахш ҳастанд имкони зидан ва имкони атминид кардан дошта бошад. Вақте кнопкаи зиданро пахш кунем, заказ ба бахши оплатид гузарад, вақте атминид пахш кунем, ба бахши атминид гузарад. Бахши оплатид, дар ин бахш имкони оплатид кардани маблағ бошад, яъне маблағро нависем ва оплатид пахш кунем, тамом оплачено шавад ва заказ ба қисмати доставлено гузарад. ҳатман ҳамин хел подробно мо бояд нависем, то ки моро хуб дарк кунад нейросет. ва инчунин қисмати доставлено ва атминено аллакай дар боло гуфта шудааст ки чӣ чизҳо ба ин ҷо мегузарад ва дубора шарҳ додан он қадар мантиқӣ нест. дар номи бахшҳои ишора кунанд мисли notification ки як заказ ё якчанд заказ бе калима танҳо рақам, яъне ки агар дидагӣ бошен дар WhatsApp сообщение омад, дар рояш як сурхак пайдо мешавад ки 3 та сообщение, 4 та сообщение, мо ҳам дархост кардем дар инҷо. бахши сеюме ки дар административни панел ҳаст, аналитика. дар бахши аналитика нишондодҳои умумӣ бошад, яъне заказҳои шуда новаса аз статусашон, нишондоди борҳои статусашон доставлено, нишондоди борҳои статусашон атминено. Яъне мо бояд ба назар гирем ки чӣ қадар дар умум заказ шудагиаст, чӣ қадараш расонда шудагиаст, чӣ қадараш атмина шудагиаст. ҳисоботи тамоми клиентҳо, яъне ки чӣ қадар клиент мо дорем дар базамон. Клиентҳое ки 7 рӯзи охир омаданд. Пули умумии пардохтшударо дида тавонем, яъне чӣ қадар мо бурда расонда пул кор кардем, ҳамашро дар ин ҷо дида тавонем. Инчунин ин саҳифаи аналитика бояд филтр дошта бошад ки ҳар чизе ки дар 7 рӯз, дар 14 рӯз ва миқдори дигар рӯзҳо шудагӣ аст, танҳо ҳисоботи ҳамон рӯзо, масалан аз якум то якума чӣ қадар, аз панҷум то нуҳума чӣ қадар фурӯш шудагӣ аст, ҳамашро дар ин ҷо ман қайд кардагӣ ҳастам. ин кори моро осон мекунад, яъне функсияи филтри таърихи рӯз. бахши дигараш бошад, ин база клиентов аст ки рӯйхати клиентҳои регистратсия шуда бошад, яъне дар саҳифаи административни панел як бахше бо номи база клиентов бошад. ҳатто мо қайд мекунем ки маълумотҳои клиентҳо аз чӣ чизҳо иборат бошад.
бахши настройка дар саҳифаи административни панел. Дар инҷо мо шаҳр додем, метавонем стоп карда хонем, барое ки бисёр дароз мешавад. Ва инҷо барои регистратсия, қисмати регистратсияашро нависондем ҳатман. Метавонем инра барои дароз нашудани видео мо камтар местем, метавонем стоп карда хонед. ва инҷо дар бораи процесси регистратсия низ фаҳмондем. ҳатто дар инҷо барои администратор аввалин бор худамро дабавит кардан ман каме гап задам ва ҳатман маро дабавит мекунад. Дар инҷо ман як калима SQL дорем, ман инро боз шарҳ медиҳам. коди ҳамаи бахшҳоро ман дар инҷо гуфтагӣ ҳастам ки қисматҳои алоҳида қатъи нависодам, яъне файлҳои алоҳида созад, то ин ки кори мо осон шавад. Файл ҳарчанд ки калон шуд, процесси тағйирот кардани барнома бениҳоят душвор мешавад, вақти зиёдро дар бар мегирад. Барои як файлро иваз кардан бояд полни кодашро аз нол нависад. Ба ин хотир мо мегӯем дар қисматҳои алоҳида нависад. баъзан дархосте ки мекунем, танҳо шояд дусе файли оддӣ ва камхатти коддоштаро метавонад тағйир диҳад, ба ҳамин тамом. Яъне кор бениҳоят осон мешавад. Ва инҷо мо дархост кардем ки сайти моро ба базаи додаҳо, яъне Supabase пайваст кунад, тамоми маълумотҳои мо унҷо сабт шавад. Ва ҳатман гуфтем ки барои осонии кор ба мо SQL код бите, яъне коде ба мо медиҳад ки мо онро дар база мегузорем, автоматик барои мо ҷадвалҳои даркориро сохта медиҳад. Акнун коре ки мо бояд кунем, ин силка ва калиди ҳамон базаро гирифта дар ин ҷо нависондан, то ин ки Supabase ҳамон база ба сайти мо пайваст шавад, ба якдигариш доду гирифт кунад. ҳатто мо дар инҷо гуфтагӣ ҳастем ки дар ҷадвалҳо амният ҳамаашро ба назар гирифта ба мо код диҳад. Дар браузер Supabase менависем, ман аллакай дорам supabase.com. ва инҷо зайни ап пахш мекунем. дар инҷо поштаи электрониятонро менависед. Саздат свой парол мекунем ва дар инҷо як парол мегузорем. ман силка ин сайтро ҳатман дар описиони ҳамин видео мондагӣ ҳастам, дар омада бинед. Supabase нависондагӣ дар описиония. зайни ап пахш мекунем. ба мо мегӯяд ки мо имейли худ дар омада поштаи Google дароем ва ин базаи Supabase-ро подтвердид кунем. дар программаи Gmail дар якум мебиёяд. агар ки наомада бошад, все почта се хата пахш мекунем, все почта пахш мекунем. дар якум Supabase. аз Supabase мебиёяд, ҳамин кнопкаи сабзро пахш мекунем. ба тариқи браузер кушода мешавад ва подтвердид мешавад автоматик. дар инҷо менависад. дар программа зайни ин пахш мекунем дар инҷо ва ҳамон логин паролатонро дар инҷо менависем. яъне ҳамон поштаи электрониятонро ва пароле ки гузошта будем. сахранӣ мекунем барои на всякий случай. дар инҷо мо ягон чизро намерависем ва create organization пахш мекунем. организатсияи худро месозем. дар инҷо ҳамон пароле ки монда будед як бор дигар мемонед. Create new project пахш мекунед, яъне мо проекти нав сохта истодаем. Никогда пахш мекунем, барои ки такроран запис кардан дар кор нест. ҳоло ҷадвалҳо ҳамаш нол. мо поёнтар меравем. дар инҷо барои мо project URL додагӣ аст, копия мекунем, ба промпти худ мебиёрем ва дар URL мегузорем ва дар инҷо бошад publishable API key аст, скопировать мекунем дар инҷо пахш карда ва дар API key мегузорем. промпти мо тайёр шуд ва промпти худро пурра скопировать мекунем, Ctrl+A қати ҳамашро делит мекунем, Ctrl+S қати скопировать мекунем ва дар боло Google AI Studio медароем. дар инҷо аз full screen мебароем ва дар инҷо дархости худро мо метавонем равон кунем. хуб, равон мекунем ва интизор мешавем. ҳама кодҳоро навишта тамом кард. ин тақрибан 5 дақиқаро дар бар гирифт. хуб, мебинем ки дар инҷо ҳамаи файлҳоро ҷудогона сохтааст. дар инҷо SQL код, яъне ҳамон коди зарурие ки мо бояд дар Supabase гузорем, ҳамон ҳаст. дар инҷо кнопкаи скопировать ҳаст. ба Supabase медароем, ба ин тараф мушакро мебарем, SQL editor медароем ва дар инҷо Ctrl+V-ро мегузорем. тамоми код вставид мешавад ва дар инҷо run пахш мекунем. ҳама ҷадвалҳо сохта шуд. ба инҷо table editor медароем. чӣ гуна ки мебинем ҷадвалҳо дар инҷо аст. тамом бармегардем ба Google AI Studio ва дар инҷо preview пахш мекунем. хуб, мо мебинем дар инҷо хатогӣ шудааст дуто. аз кадом сабаб дар инҷо сабабҳояшро менависад. Autofix пахш мекунем, автоматик худаш ҳамашро ислоҳ мекунад. аз сабаби оне ки дар даруни код ягон хатогӣ мешавад ва код кор намекунад, ба ҳамин хотир preview тамоман кор намекунад ва хатогиҳоро нишон медиҳад дар инҷо. хубияш дар ин аст ки Autofix мебарад, пахш мекунем, худаш хатогиро пайдо карда ислоҳ мекунад. айни ҳол ислоҳ карда истодааст. сайти мо кушода шуд ба ҳама тағйиротҳояш. личный кабинет пахш мекунем, сразу аз мо регистратсия мепурсад. дар инҷо ду ҳолат аст. мо пештар админро илова кардагӣ будем дар Supabase. мо рақами телефони админро менависем, дале пахш мекунем. дар инҷо мо бояд номи худро регистратсия кунем ва як парол гузорем. регистратсия пахш мекунем ва инҷо хатогӣ сар зад. Shift Windows S-ро пахш карда аз экрани хато шуда мо скриншот мегирем ва дар инҷо Ctrl+V-ро мегузорем ва менависем. чаро хатогӣ шуд? хатогӣ шуд. шояд аз он сабаб бошад ки ба Supabase ягон мушкил дорад. дар ин ҷо ҳам ислоҳ кард ва ҳам сабабҳояшро гуфт. хуб, дубора месанҷем личный кабинет.
рақамҳои худро ва номи худро менависем. Як парол мегузорем. Регистратсия аз ҳисоби пайвастшавӣ ва амнияти Superbase ҳамин гуна хатогӣ сар зад. Автофикс пахш мекунем ё ки агар скриншот ҳам гирифта дар ин ҷо равон кунем ва бугӯем ки ҳамин хеле хатогӣ сар зада истодааст, дарҳол ба шумо роҳи ҳал ё ин ки тағйироташро карда медиҳад. Дубора месанҷем. Регистратсия. ҳанӯзам ҳамин мушкилӣ бартараф нашудааст ва скриншот мекунем ба тариқи Shift Windows S ва дар ин ҷо Ctrl V қатӣ мегузорем. Мепурсем чаро ин тавр? Мегӯяд оё амни ҷадвали мушкилӣ дорад? Хуб, равон мекунем ва ҳозир ба мо маълумот медиҳад ва агар ки тағйиротро худаш карда тавонад мекунад, агар ки натавонад ба мо SQL код медиҳад, мо дар Superbase иҷро мекунем ва ҳамааш ҳал мешавад. Вақте мо тағйиротро даровардем, мушкилӣ аз ҳамин регистратсия сар шуда истодааст. Коди SQL-ро аз ин ҷо скопировать мекунем ва медароем. Дар ин ҷо SQL editor плюс пахш мекунем ва як тай дигар мегузорем. Ctrl V, Run, иҷро шуд ва ин ҷо инашро низ скопировать мекунем ва медароем. Дар ин ҷо низ мегузорем ва Run пахш мекунем. Тамом. ин ҷо як бор обновид мекунем. Личный кабинет ва менависем. Давом додан. аз сабаби оне ки мо админ ҳастем, ба ҳамин рақам регистратсия кардагӣ будем, пештар дар ҷадвал ҳаст, ба ҳамин хотир аз мо сраза регистратсия напурсиду парол пурсид. Мо парол менависем, пароли гузоштаи худро ва вход пахш мекунем. Дара мо даромадем ва ин ҷо медароем. вити аз аккаунта пахш мекунем. боз медароем барои регистратсияашро санҷидан. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. давом додан. Ин рақам пештар дар база сабт шудагӣ набуд, ба ҳамин хотир аз мо регистратсия мепурсад. Мисол санҷиш. Паролашро ягон рақам мегузорем. Регистратсия ва вход пахш мекунем. Мо регистратсия карда шудем. оиди иконкаш ҳатман кор кардан дар кор. суроғаҳои ман. ин ҷо мо суроғаи худро нависта захира мекунем. дар ин ҷо суроға захира шуд, автоматик шудааст. ба ақиб бармегардем. таърихи фармоишҳо дар ин ҷо история ҳамашро нишон медиҳад. ин кнопкаро мо менависем ки аз ҳама ҷо бардор, барои ки чанд ҷо медароем ҳоло ҳам ҳаст. чизи ҷолиб дар ин ҷо бояд административни панел бошад, не ки ин кастумер, яъне истифодабарандаи оддӣ ки ҳаст дар ин ҷо нест. визити аз аккаунта пахш мекунем ва личный кабинет медароем, ба аккаунти худамон медароем. давом додан. пароламонро менависем. вход. хуб, дар ин ҷо админ панел. ин ҷо панели админии мо аст. ҳамаашро ҳозир дона ба дона месанҷем. дар ин ҷо 5 бахш меню еди, заказе. хуб, бениҳоят хуб омадааст. ва ин ҷо аналитикаш бениҳоят барои ман писанд омад ва база клиентов бениҳоят хуб. аллакай 2 клиенти мо дар ин ҷо ҳаст. ин як маротиба даромадааст. админро ҳисоб намекунад. настройка. дар ин ҷо настройка баъзан чизҳо. ҳамаи инҳоро ҳозир мо тарзи кор карданашро месанҷем ва хатогиашро дарҳол дар ин ҷо запрос карда ислоҳ мекунем, барое ки ба Superbase ҳамааш пайваст нашудагӣ аст. ҳоло баъзан мушкилиҳо дорад дар кодаш. ин ҷо холӣ аст. биёед илова мекунем як намуд хӯрок. иловаи хӯрок пахш мекунем ва ин ҷо номашро менависем. масалан ош. категорияшро интихоб мекунем. ин ҷо метавонем категорияҳои зиёд илова кунем ва нархашро мисол менависем 50 ва суратро ссилкаашро аз ягон ҷо копия мекунем ва мегузорем. ина масалан дар Google мо ҳозир мондагӣ ҳастем. инро пасон тағйир медиҳем, яъне ки аз галерея илова мекунем. через ссилка не. просто барои санҷид дар тавсифаш менависем хӯроки дӯстдоштаи тоҷикон, тайёршуда сабзи биринҷ. ин ҷо галочкаш мондем, яъне хӯроки машҳур мешавад ва намуди галочка ва превюашро мебинем. дар ин ҷо камтар поён мебарем. аллакай дар ин ҷо навишта шудааст ки ин чӣ намуд мешавад, яъне ки превю. ва илова кардан пахш мекунем. кор намекунад илова кардан. аз ин маълум мешавад ки ин ҷоро мо камтар хатогиҳояшро пайдо кардем ва дарҳол менависем. дар ин ҷо скриншот мекунем. дарҳол скриншот мекунем ва равон мекунем. хуб, X мекунем. дар ин ҷо скриншот боқӣ монад. мо боз дигар ҷоашро месанҷем. заказе айни ҳол заказҳо нест ва аналитика медароем. ин ҷо ҳам нест. база клиентов ба фикрам ки ин ҷо дуруст аст, ин ҷо низ дуруст аст. иваз мекунем рақамро. агар ки значит инаш низ намешавад, админ панел медароем, настройки ва ин ҷоро скриншот мекунем. дар ин ҷо менависем ки ин ҷо ҳам равон карда мегузорем. пасон баъд менависем. ва ин ҷо интихоб мекунем. масалан шеф ва добавид корманд. ба фикрам ки ин аллакай мешавад. ин функсия кор мекунад, мушкилӣ надорад. айни ҳол функсия илова кунем ва тағйироти рақам. хуб, дар ин ҷо менависем чаро вақте карточкаро илова карданӣ мешавад, илова намешавад. оё мушкилӣ дар амнияташ бошад.
инчунин рақами барои бронкуниро иваз кардани шудам, иваз нашуд. равон мекунем ва интизор мешавем ки тағйирот кунад ва дубора боз санҷем. Агар ки SQL код дод, мо онро дарҳол гирифта дар он ҷо иҷро мекунем ва мушкилӣ бартараф хоҳад шуд. Хуб, ба мо SQL код дод, мо ин ду SQL кодро иҷро мекунем. Якумашро мегирем, меравем ва SQL editor ва ин ҷо равон мекунем. Run пахш мекунем. Тамом, боз дуюмашро мегирем поин тарафта. ва дуюмашро инро агар ки Ctrl-A кунем, Ctrl-X кунем, удалид мешавад ва дубора Ctrl-V мекунем, коди навро мегузорем, Run пахш мекунем ва аз рӯи ваъдааш ин мушкилро бартараф мекунад. Инҷо чанд тағйироти дигар низ кардааст. Личный кабинет, admin panel ва иловаи хӯрок. Инҷо функсияи превьюро гум кардааст, намедонам барои чӣ. Дубора онро мо барқарор карда метавонем. Милли, хай мисол нарх 44, ссилкаи сурат, копировать URL картинки ва мегузорем. Илова кардам. Чӣ хеле ки мебинед, аллакай илова шуд. Ва баргаштан ба сайт медароем, наш меню обновид мекунем. Чӣ хеле ки мебинед, аллакай дар менюи мо хӯроки мо пайдо шуд. Ҳамин тавр функсия иловакунӣ дуруст шуд. Функсияи избраниро месанҷем, дар избрани омадааст ва функсияи добавить на корзинро месанҷем, плюс ва корзину. Дар ин ҷо аллакай омад ва ин ҷо адреси мо аст. Оформить заказ як бор пахш мекунем барои санҷиш. Адрес автоматик заполнит мешавад ҳангоме ки шумо дар ин ҷо даромада сохранит кардагӣ бошед. Агар ки набошед, дар ин ҷо аз сари нав менависед. Оформить заказ пахш мекунем, чунин як аниматсияи зебое дорад. Закази мо қабул шуд, история заказов медароем ва ин ҷо мебинем статусашро. Закази мо ба пуррагӣ иҷро шуд, ягон мушкилӣ надорад. Панел админа медароем. Дар ин ҷо ин функсия бояд кор кунад, яъне ки адабрит кардан. Аз ин ҷо мебароем ва наши меню медароем, аллакай гум шуд ва бозгашта медароем. ин ҷо пахш мекунем ва мебароем. Пайдо шуд. Яъне функсия пурра кор мекунад. Акнун функсияи дигарро месанҷем. Панел администратора, закази, ҳамаш кор мекунад. Дар ин ҷо омада заказҳои мо впути, дар ин ҷо агар курьер дода бошад ё ки отменӣ шуда бошад, ҳамашро иҷро мекунад. Мисол задано курьерро. ин ҷо аллакай курьер бурда расондагӣ аст ва подтвердит оплата мекунад, тамом доставка мешавад. Агар ки отмена шавад, худаш аз ҳамин впути отменаш мекунад ва отменеда мегузарад. ин функсия метавонад ки танҳо ба курьер доставит кунед. Бениҳоят системаи управленияш зур аст. дар ин ҷо агар ҳамон қадар тағйирот бисёр кунед, ҳамон қадар бисёр функсионал мешавад сайт. Самое главное, шумо баъзаашро фаҳмидед ва чизе ки дар ин ҷо нодуруст аст, кор намекунад, дар ин ҷо скриншот мекунед аз ҳар ҷои қисмати ҳамин сайт ва ё ин ки ягон промпти дигар менависед, худаш сразу мегирад, изменид мекунад ва дар базаи ин ҷо бошад, бисёртар SQL код вставид мекунед, ҳамаш дуруст мешавад. Биёед акнун сайтро мо дар сервер мегузорем. Як окнои нав мекушем ва Cloudflare медароем. Ссилка ин Cloudflare-ро ман ҳатман дар поини видео гузоштагӣ ҳастам. Дар ин ҷо агар ки шумо бори аввал дароед, Sign up пахш мекунед, яъне регистрация ва дар ин ҷо Continue with Google мекунед. Google аккаунтҳоятонро интихоб мекунед, медароед. Ман аллакай дорам ва регистрация кардагӣ ҳастам. Ба ҳамин хотир ман log in пахш мекунам. Continue with Google пахш мекунам ва аккаунте ки пеш ман даромадагӣ будам, ҳамонро интихоб мекунам. Аллакай ман дар ин ҷо бисёр сайтҳоро гузоштагӣ ҳастам дар сервер, онҳо кор мекунанд. Ман аллакай баъзан сайтҳоро илова кардагӣ ҳастам ва аз шумо холӣ аст. Ба даруни нейросете ки мо сайтро сохтаи содаи медароем ва дар ин ҷо кнопкаи download app пахш мекунем. Аллакай файлҳое ки тайёр аст скачап мешаванд. Ба ин ҷо бармегардем, create application пахш мекунем, get started пахш мекунем ва get boss started пахш мекунем. Дар ин ҷо як ном мегузорем. Масалан, ба ҳарфҳои англисӣ менависем Sultan ва create project пахш мекунем. Шумо дар ин ҷо мебинед ки сайти шуморо адресаш чӣ хел мешавад. Create project пахш мекунем. Ин subdomain аст, яъне барои домен монда шумо онро мехаред ва баъдан пайваст мекунед. дар ин ҷо folder аст, файл аст, файл дар рӯяш пахш мекунем, загрузки ва папкае ки мо скачат кардем амро интихоб мекунем, открит мекунем. дар ин ҷо загрузид мешавад, 28 то файл дорад ва поёнтар deploy site пахш мекунем, continue to project пахш мекунем. Тамом проекти мо дар сервер аллакай ғалтид. дар ин ҷо адресаш ҳаст. чӣ хеле ки мебинед аллакай дар Google дастурб аст. Биёед ба ҳамин адрес ба тариқи телефон медарем ва нишон метиҳем. чӣ гуна ки мебинед аллакай дар телефони ман пайдо шуд ва 100% зебо кор мекунад.
метавонанд ба осонӣ заказ кунанд, ҳама ҷояшро истифода баранд. Ин буд сайт аз нол сохтан ба тариқи нейросет ва то дар сервер гузоштан. Тақрибан 1 моҳ пеш аз оне ки ин видео буроя, ман як тарилс карда будам ки чӣ тариқи YouTube мо метавонем любой соҳаро самоучка ёд гирем. Вақте ки ман дар видеом тавсия дода будам, дар ҳамон момент бисёри видеоҳо ба забони русӣ ва англисӣ буданд. Дар YouTube ба забони тоҷикӣ ҳамин мавзӯъ ва бисёр мавзӯъда видео бениҳоят кам ай. Контентҳо бениҳоят кам ай. Мақсади ман дар соли 2028 ҳамин ай ки ҳамин хел контентҳоро ба забони тоҷикӣ дар YouTube пур кунам, то ки мардуми моро ба осонӣ ёд гиранд. Барои ҳамин мара дастгирӣ кун, ман видеои беҳтарин мекунам. Ҳатман подписатсия кун, лайк мон, обязательно рафиқи дарои кун. Комментария дам, обязательно ягон чи бинавис. Фикри ту барои ман бениҳоят муҳим ай. Ин корои шумо сабаб мешавад ки видеои мара одами бисёр бина ва ман мотиватсия бисёр хати видеоҳои бениҳоят бисёр кунам. То видеоҳои дигар.